بنیاد جامعه پیشرفته و دولتی از لحاظ سیاسی و اقتصادی استوار مرام هر کشور بوده، آن در صورت حکم فرما بودن صلح و ثبات، وحدت ملی، امنیت جامعه، طرحریزی و عملی نمودن کارهای بزرگ سازندگی و آبادکاری امکان پذیر است. دوام سالهای صاحب استقلالی با تلاش‌های پیگیرانه راهبریت دولت و حکومت مملکت، پایه‌های دولتداری ملی تحکیم یافته، تاجیکستان در عرصه بین المللی همچون دولتی تشبثکار و صاحب استقلال معرفی شد. سلام تماشابینان گرامی، برنامه اطلاعاتی تحلیلی تاجیکستان است که با مهمترین خبرهای هفته سپری شونده منظورتان می‌گردد. 22 سپتامبر президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар иҷлосияи 79-уми маҷмӯи умумии Созмони Миллали Муттаҳид ба шаҳри Ню-Йорк сафар карданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. дар ин сафар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ, вазирони тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, молия ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. 17 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар вохӯрии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ, Ҷумҳурии Федеративии Олмон ба шаҳри остонаи Ҷумҳурии Қазоқистон ворид шуданд. нахуст дар шаҳри остонаи Ҷумҳурии Қазоқистон дар ҳошияи нишасти дуюми сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ ва Олмон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо канцлери федералии Олмон Олаф Шолц мулоқот намуданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дар шаҳри Остона дар нишасти дуюми сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ ва Олмон инчунин форуми иқтисодӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. муфассал дар гузориши ҳамкорони мо. 17 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар вохӯрии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ, Ҷумҳурии Федеративии Олмон ба шаҳри остонаи Ҷумҳурии Қазоқистон ворид шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалӣ ба номи Нурсултон Назарбоев президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сарвазири ҷумҳурии Қазоқистон Олжас Бектенов ва дигар намояндагони воломақом гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. ба истиқболи меҳмони олиқадр майдони фурудгоҳ бо парчамҳои давлатӣ оро ёфта қаровни фахрӣ саф оростанд. 17 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри остонаи Ҷумҳурии Қазоқистон дар ҳошияи нишасти дуюми сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ ва Олмон бо канцлери федералии Олмон Олаф Шолц мулоқот намуданд. дар вохӯрии масоили тавсеяи робитаҳои дуҷониба ва ҳамкории минтақавӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози суҳбат аз вусъати ҳамкории Тоҷикистон бо Олмон ва дигар кишварҳои Аврупо, инчунин таваҷҷӯҳи рӯзафзуни доираҳои иқтисодии Олмон ба Тоҷикистон изҳори қаноатмандӣ намуданд. саҳми назарраси ҷамъияти олмонии ҳамкории байналмилалӣ ва бонки олмонии рушд дар татбиқи стратегияҳои миллии кишвари мо таъкид гардид. ҷонибҳо оид ба идомаи ҳамкории босамар дар соҳаҳои иқтисоду тиҷорат, саноат, гидроэнергетика, энергияи офтобӣ ва бодӣ, нақлиёт ва кишоварзӣ изҳори ҳавасмандӣ намуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо арзи сипос аз ҳиссагузории Олмон дар сохтмони нерӯгоҳҳои Тоҷикистон ва Себзор дар Бадахшон, ҳамчунин навсозии нерӯгоҳи Норак ёдовар шуда, изҳори бовар намуданд, ки ин таҷриба метавонад дар сохтмони нерӯгоҳи Роҳу низ идома ёбад. истихроҷу коркарди маъданҳо ба хусус элементҳои нодири он ва густариши ҳамкории дуҷониба дар соҳаҳои саноату кишоварзӣ, содироти маҳсулоти ин бахшҳо аз Тоҷикистон ба Олмон аз ҷумлаи самтҳои ояндадор номида шуд. Олаф Шолц изҳор дошт, ки Олмон ба ҳамкорӣ бо Тоҷикистон дар бахшҳои энергетика аз ҷумла гидроэнергетика ва дигар манбаъҳои нерӯи сабз, саноати кӯҳӣ, ҳифзи муҳити зист ва дар масоили амниятӣ манфиатдор аст.
ما شرکت‌های دارای نفوذ جهانی آلمان را به همکاری با تاجیکستان تشویق می‌نماییم، تاکید داشت اولاف شولز. راه‌های حل مشکلات گلوبالی مربوط به آب آشامیدنی و آبشوی پریخ‌ها، تغییریابی اقلیم و امنیت عضوخواری از موضوع‌های دیگر ملاقات بود. تاکید کرده شد که با نظر داشت رغبت زیادی جوانان تاجیکستان کشور ما جهت جاری نمودن برنامه‌های تعلیمی، زبان آموزی و کسبی آماده توسعه همکاری با آلمان است. در ملاقات همچنین دایر به مسائل امن و ثبات در منطقه و جهان مبادله افکار صورت گرفت. در فراورد ملاقات سرور دولت محترم امام علی رحمان از کانسلر فدرالی آلمان اولاف شولز دعوت نمودند که برای انجام سفری رسمی به تاجیکستان تشریف بیارند. 17 سپتامبر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در شهر استانه جمهوری قزاقستان در نشست دومی سران دولت‌های آسیای مرکزی و آلمان اشتراک و سخنرانی کردند. Tacikistan Respublikasının prezidenti Emomali Rahmon در واخوری سران دولت‌ها سمت‌های منبعده همکاری سودمند کشورهای آسیای مرکزی و آلمان را مورد محاکمه قرار دادند. پیشوای ملت محترم امام علی رحمان اظهار اطمینان نمودند که ادامه مکالمه ما در صیغه آسیای مرکزی و آلمان با تلاش‌های مشترک جهت معین کردن سمت‌های آینده‌دار همکاری بسیار جانبه و نائل شدن به نتیجه‌های عملی مساعدت می‌کند. سرور دولت محترم امام علی رحمان اظهار داشتند که ما آماده‌ایم همکاری زیست را با شریکان خود برای نائل شدن به هدف راه‌اندازی شریکی استراتژی بین آسیای مرکزی و آلمان ادامه دهیم. تأکید گردید که پیشبرد پیوسته همکاری تجارتی و اقتصادی و سرمایه‌گذاری کشورها باید یکی از افضلیت‌های اساسی گردد. اثنای سخنرانی پرزیدنت کشور محترم امام علی رحمان اید به اقتدار گیدر انرژتیکی تاجیکستان برای استحصال نیروی سبز، تشبسات جهانی تاجیکستان در سمت حل مسائل گلوبالی از قبیل تغییریابی اقلیم و تاثیر آن، آبشوی پریخ‌ها، خشکسالی، آبخیزی و دیگر مشکلات جامعه جهانی اندیشه‌رانی کرده در این سمت گسترش همکاری را با شریکان از جمله با آلمان مهم ارزیابی نمودند. همکاری با ثمر به خاطر تامین امن و ثبات در منطقه و جهان نیز بسیار مهم نامیده شد. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان توجه سران دولت‌ها را به مسئله رشد همکاری در بخش‌های فرهنگی و گومانیتری، معارف و تیار کردن کادرها برای ساحه‌های مختلف اقتصاد نیز جلب نمودند. در انجام سخنرانی سرور دولت محترم امام علی رحمان اظهار امیدواری نمودند که نتیجه‌های نشست دوم سران دولت‌های آسیای مرکزی و آلمان برای باز هم مستحکم شدن مناسبت‌های همکاری به نفع مردمان کشورها مساعدت می‌کند. در انجام نشست اعلامیه مشترک سران دولت‌های آسیای مرکزی و آلمان قبول گردید. 17 سپتامبر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در شهر استانه جمهوری قزاقستان در حاشیه نشست دوم سران دولت‌های آسیای مرکزی و آلمان در فروم اقتصادی اشتراک و سخنرانی نمودند. ضمن سخنرانی پرزیدنت کشور محترم امام علی رحمان با اطمینان ابراز داشتند که فروم بر رشد همکاری کشورهای منطقه و آلمان به خصوص توسط اقدامات مشترک جهت استفاده ذخیره‌ها و اقتدار کشورهای آسیای مرکزی و امکانات مالیوی و تکنولوژی آلمان مساعدت خواهد کرد. سرور دولت تاکید کردند که تاجیکستان دارای ذخیره‌های غنی طبیعی به خصوص منبع‌های تولید انرژی سبز میباشد. استفاده ثمرناک این اقتدار به ما امکان میدهد که در رشد سبز منطقه سهمی ارزنده گذاریم. ذکر کرده شد که امروز علاکه 98% نیروی برق در دولت ما از منبع‌های برقرار شونده تولید می شود. حکومت کشور نقشه دارد که تا سال 2032 تولید نیروی برق را کاملا از ذخیره‌های نیروی سبز تامین نماید و تا سال 2037 تاجیکستان را به کشور سبز تبدیل دهد. پیشوای ملت محترم امام علی رحمان سهم شرکت‌های اروپایی را در وارد ساختن تکنولوژی‌های نو به ساحه گیدر انرژتیک کشور تاکید نمودند. تطبیق طرح‌های بزرگ ساحه گیدر انرژتیک در تاجیکستان نمونه واضح جلب تکنولوژی و تجربه پیشرفته اروپایی به مقصد رشد سبز کشور ما نامیده شد. در سخنرانی پرمحتوا سرور دولت محترم امام علی رحمان همچنین اید به کشف 800 کانی کندنی‌های فایده‌ناک در تاجیکستان و امکانات مساعدی برای راه ماندن استحصال ماشین‌های برقی، تجهیزات محفوظ دارنده انرژی و الکترotechniکی اندیشه‌رانی نمودند. تاکید گردید که تاجیکستان بر رقم کنانی و رشد اینوواسیونی افضلیت داده برای سرمایه‌گذاری در این ساحه‌ها امتیازها و زمینه‌های مساعد
فراهم آورده است. تطبیق لایحه‌ها در ساحه‌های صنعت سبک و خوراکواری، استحصال مسائل ساختمانی، داروسازی، کشاورزی، بانکداری، اینچنین معارف و تندرستی از سمت‌های دیگری افضلیت‌ناک برای کشور ما ارزیابی گردید. پرزیدنت کشور اظهار داشتند که تاجیکستان در برابر ذخیره و امکانات خود برای فعالیت موفق سرمایه‌گذاران و صاحبکاران خارجی شرایط مساعد فراهم آورده است. جاری نمودن نظام یکجانبه بی‌روادید برای شهروندان یک قطار کشورها از جمله آلمان برای بود و باش در تاجیکستان به مهلت تا 30 روز یکی از عامل‌های دیگر مساعد همکاری معنی داد گردید. در فراورد سخنرانی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با استفاده از فرصت اشتراکداران فورم را به همکاری گوناگون جنبه متقابلا سودمند و تطبیق لایحه‌های نوی سرمایه‌گذاری به خصوص در ساحه رشد سبز دعوت نمودند. 19 سентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ба ноҳияи данғара ташриф оварданд. дар доираи ин сафар аз ҷониби роҳбари давлат ба корҳои сохтмони бинои маркази ҷавонон, сохтмони бинои сеошёнаи муассисаи давлатии театри ҷумҳуриявии мусиқӣ драмавии данғара, бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ дар кӯчаи ба номи оимхол абдуллоева ва бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ дар деҳаи рахшонзамини деҳоти корези ноҳияи данғара барои оғози корҳои сохтмонӣ санги асос гузошта шуд. шинос шудан бо рафти корҳои сохтмонии марҳилаи дуюми корхонаи муштараки ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди муосир ва ифтитоҳи бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 24 дар деҳаи алиҷон, бинои муассисаи томактабии ворисон роҳи мошингарди ҳусейн шейх хуррамзамин, бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15, муассисаи таълимии томактабии рақами 8 ба номи хушбахт, бинои нави таълимии рақами 86, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 ва муассисаи таълимии томактабии дурахшон аз ҷумлаи дигар иншооте буданд ки дар идомаи сафар роҳбари давлат онҳоро ифтитоҳ намуданд. гузориши муфассал дар таҳияи ҳамкорони мо. 19 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ба ноҳияи данғара ташриф оварда нахуст бо гузоштани санги асос ба корҳои сохтмони бинои маркази ҷавонон дар ноҳия оғози расмӣ бахшиданд. барои сохтмони бинои 7 ошонаи марказ бо таххона дар маркази ноҳия 18 садяк замин ҷудо гардидааст. зимни муаррифии лоиҳа ба сарвари давлат иттилоъ доданд ки дар ошонаи якуми бинои нав толори маҷлисӣ бо 200 ҷои нишаст, ошонаи дуюм ҳуҷраҳои кории маркази ҷавонон, бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, иттифоқи ҷавонон ва як толори хурд барои суҳбату вохӯриҳо сохта мешавад. дар умум шумораи ҳуҷраҳои кории бинои сохташаванда 20 ададро ташкил менамояд ки оянда дар онҳо шароити муосири корӣ фароҳам хоҳад омад. марказҳои омӯзишиву тайёрии касбӣ, омӯзиши забонҳои хориҷӣ, китобхона, гӯшаи варзишӣ дар ошонаҳои аз 3 то 5 ва меҳмонхона бошад дар ошонаҳои 6-7 ҷой дода мешавад. иншооти мазкур дар доираи таваҷҷуҳу дастгирии ҳамаҷонибаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон нисбат ба ҷавонон сохта шуда, дар он ба маҳфилҳои пайравони пешвои миллат, эҷодкорони ҷавон ва ризокорон низ ҷой дода мешавад. қобили тазаккур аст ки дар замони соҳибистиқлолӣ маҳз бо таваҷҷуҳу дастгирии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар 7 шаҳру ноҳияи вилояти хатлон биноҳои марказҳои ҷавонон аз нав сохта шуда бо шароити замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. иншооти соҳаи ҷавонон ва варзиш то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо истифода аз масолиҳи баландсифати ватанӣ ва ҷалби бинокорони маҳаллӣ ҷавобгӯ ба талаботи замон сохта хоҳад шуд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аснои шиносоӣ бо лоиҳаи бинои нави маркази ҷавонон дар ноҳияи данғара ба масъулон ва бинокорон барои босифат анҷом додани ҳама корҳои бунёдӣ дастуру маслиҳатҳои муфид доданд.
дар ҳамин ҷо сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо масъулони бахши ҷавонони сатҳи ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ ва ноҳиявӣ суҳбат намуда, онҳоро ба кори фаъол бо наврасону ҷавонон ва саҳмгузорӣ дар тарбияи ва тандурустиву хештаншиносии онҳо ҳидоят намуданд. 19 сентябр бо гузоштани санги асос аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, сохтмони бинои сеошёнаи муассисаи давлатии театри ҷумҳуриявии мусиқии драмавии Данғара оғоз шуд. Тибқи лоиҳа, бинои театр аз 4 толори калон ва толору ҳуҷраҳои сершумори дигар иборат хоҳад буд, ки дар умум дорои 1700 ҷои нишаст бояд шаванд. Толори асосӣ дар ошонаи якуми бино ҷойгир шуда бо 1100 ҷои нишаст пешбинӣ шудааст. дар ошонаи дуюм 2 ва дар ошонаи сеюм бошад 1 толори дигари намоишӣ сохта хоҳад шуд. ҳангоми муаррифии лоиҳаи бинои театр ба президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки баландии толори асосӣ 18 метр шуда, он ҳамчунин дорои ҷои нишасти оркестр, 2 саҳнаи паҳлӯӣ, саҳнаи пушт, ҳуҷраҳои машқу тамрин ва дигар шароити зарурии сатҳи байналмилалӣ хоҳад буд. барои дар сатҳи баланди касбӣ омода намудани мутахассисони риштаи овозхонӣ, коргардонӣ ва навозандагӣ дар ошонаи сеюми бино 11 синфхонаи таълимӣ таъсис дода мешавад. дар ошонаҳои болоӣ толорҳои намоишӣ ва бадеӣ, машқу тамрин, устохонаҳои бадеӣ, толори мусиқӣ ва дигар ҳуҷраҳо ба нақша гирифта шудааст. дар таххонаи бинои театр осорхонаи санъат, коргоҳи дузандагӣ, амбори нигоҳдории либос ва созҳои мусиқӣ, нуқтаи либоси вазкунӣ ва дигар ҳуҷраҳои техникӣ сохта хоҳад шуд. дар рафти сохтмони бинои театр беш аз 150 нафар сокинони маҳаллӣ бо кори муваққатӣ ва маоши хуб таъмин мешаванд. дар асоси лоиҳа саҳни бинои театр сабзу хӯрам гардонида шуда, таваққуфгоҳ барои воситаҳои нақлиёт ва фаввораҳо бунёд мегардад. театри ҷумҳуриявии мусиқии драмавии ноҳияи Данғара бо услуби хоси меъмории миллӣ бунёд шуда, ба ҳама талаботи муосири театрсозии ҷаҳонӣ мутобиқ хоҳад буд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо лоиҳаи бинои нави театр шинос гардида, ба бинокорону масъулон барои дар муҳлати муайян бо сатҳу сифати баланд анҷом додани корҳои бунёдӣ ва ба аҳли фарҳанги ноҳия фароҳам овардани шароити созгори кору эҷод супоришҳои мушаххас доданд. 19 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи ба номи Оимхол Абдуллаеваи маркази ноҳияи Данғара баъд аз шиносоӣ бо лоиҳаи бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ барои оғози корҳои сохтмонии он санги асос гузоштанд. зимни муаррифии лоиҳа ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки мактаб барои 3100 хонанда дар 2 баст пешбинӣ шуда, пурра аз ҳисоби сокинони ноҳия аз ҷумла соҳибкорони ватандӯст бунёд мегардад ва то соли таҳсили 2026-2027 ба анҷом расонида хоҳад шуд. масоҳати умумии қитъаи замини мактаби бунёдшаванда 157 гектарро ташкил дода, масоҳати умумии иншооти сохташаванда 8040 метри мураббаъро дар бар мегирад. таълимгоҳ аз 4 ошёна ва симхонаҳои фанниву озмоишгоҳҳо иборат хоҳад буд. ҳамчунин дар муассиса бунёди толори варзишӣ ва маҷлисгоҳ бо 400 ҷои нишаст дар назар дошта шудааст, ки мувофиқ ба стандартҳои муосир сохта мешаванд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо лоиҳаи мактаб ба бинокорон ва ташаббускорони ин иқдоми наҷиб барои бо сифати баланд анҷом додани корҳои сохтмон ва назорати сифати маҳсулоти истифодашаванда дастурҳои мушаххас доданд. соҳибкорони ноҳия барои дастгирии ҳамешагии роҳбари давлат дар самти соҳибкориву бахши хусусӣ изҳори сипос намуда ваъда доданд, ки минбаъд низ талош менамоянд барои рушд ва пешрафти Тоҷикистони азиз саҳми муносиби худро гузоранд. 19 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар деҳаи рахшонзамини деҳоти Корези ноҳияи Данғара барои оғози корҳои сохтмонӣ дар бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ санги асос гузоштанд. иқдоми бунёди бинои нави соҳаи маориф, ки барои 2160 хонанда дар 2 баст пешбинӣ шудааст, дар асоси ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби соҳибкорони ноҳия ва аҳолии деҳоти мазкур
мазкур рӯй даст гирифта шудааст. зимни муаррифии лоиҳа иттилоъ дода шуд ки иншоот аз 2 ошиёна ва 5 бино иборат шуда аз 36 симхонаҳои таълимӣ, китобхона, маҷлисгоҳ, толори варзишӣ, толори баскетбол, майдончаи футбол, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон иборат хоҳад буд. аснои шиносоӣ бо лоиҳа сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин дастур доданд ки корҳои сохтмониро бо сифати баланд иҷро намуда то моҳи сентябри соли 2026 иншоотро ба истифода диҳанд. соҳибкорон ба пешвои миллат ваъда доданд ки корҳои сохтмониро бо ҷалби беҳтарин меъморон шаҳрсозон вусъат бахшида кӯшиш менамоянд ки бинои нави таълимиро дар муҳлати муайян гардида ва бо сифати баланд мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд. 19 сентябр дар деҳаи ғиҷоваки деҳоти пушинги ноҳияи Данғара президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо рафти корҳои сохтмонии марҳилаи дуюми корхонаи муштараки ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди муосир шинос шуданд. дар ин ҷо нахуст ба роҳбари давлат лоиҳаи марҳилаи навбатии корхонаи саноатӣ муаррифӣ гардид. дар марҳилаи дуюм тибқи лоиҳа бунёду ба истифодадиҳии 10 бинои истеҳсолӣ ва иншооти ёрирасон ба нақша гирифта шуда бо ин ҳаҷми истеҳсол ва номгӯи маҳсулоти корхона давра ба давра афзоиш дода мешавад. марҳилаи навбатии лоиҳаи бунёди корхонаи мазкур бо ҷалби сармоягузории Тоҷикистону Чин амалӣ карда шуда баъд аз истифодаи он 50 нафар ба кор таъмин мегарданд. ёдовар мешавем ки марҳилаи аввали корхонаи муштараки ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди муосир соли 2018 бо иштироки сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расман ифтитоҳ гардида буд. иншооти соҳаи саноат дар доираи фазои мусоиди соҳибкорию сармоягузорӣ ҷиҳати амалисозии ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати кишвар бунёд гардида ҳоло фаъолияти назарраси истеҳсолӣ дорад. айни замон дар марҳилаи якуми корхонаи мазкур зиёда аз 100 нафар ки 80% онро сокинони маҳаллӣ ташкил медиҳад фаъолият намуда маҳсулоти корхона асосан дар соҳаи роҳсозӣ, истихроҷи сарватҳои зеризаминӣ ва кандани нақбҳо истифода карда мешавад. ашёи хом барои истеҳсоли номгӯи гуногуни маҳсулоти саноатӣ аз дохил ва хориҷи кишвар дастрас шуда маҳсулоти ниҳоӣ дар баробари таъмини талаботи дохилӣ ҳамзамон ба баъзе аз кишварҳои хориҷ содир мегардад. дар корхонаи мазкур беш аз 20 намуд таҷҳизоти муосир насб шуда иқтидори истеҳсолии он дар як сол 20 000 тонна маҳсулоти саноатиро ташкил медиҳад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми сармоягузоронро барои таъсиси марҳилаи навбатии ин корхонаи саноатӣ намунаи ҳамкорӣ дар самти рушди истеҳсолот ва коркарди ашёи хоми ватанӣ дар дохил муҳим арзёбӣ намуда масъулони соҳаро дастур доданд ки корҳои сохтмониро бо ҷалби сокинони маҳаллӣ бо сифати баланд ва дар муҳлатҳои муайяншуда ба анҷом расонанд. иттилоъ дода шуд ки сохтмон ва ҷиҳозронидани ҳарду марҳилаи ин корхонаи муштараки саноатӣ бо ҷалби беш аз 220 миллион сомонӣ сармояи мустақими хориҷӣ сурат гирифта дар он зиёда аз 150 нафар бо кор ва маоши хуб таъмин мегарданд. 19 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар деҳаи Алиҷони деҳоти пушинги ноҳияи Данғара бинои муассисаи томактабии ворисонро мавриди истифода қарор доданд. رحمت иншооти навбунёд аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсти ноҳия дар пайравӣ аз сиёсати маорифпарваронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар масоҳати зиёда аз 1 гектар бунёд ёфтааст. тавре иттилоъ дода шуд, кӯдакистони мазкур пас аз дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар рӯзи дониш ва дарси сулҳ дар мавриди бунёди муассисаҳои томактабӣ дар сатҳи деҳот ва маҳалҳо муассисаи томактабии ворисон дар муддати хеле кӯтоҳ аз ҷониби соҳибкорони ташаббускори ноҳия бо сифати баланд ва шароити замонавӣ омода шудааст.
дар иншооти навбунёди таълимӣ 150 кӯдак бо таълиму тарбия фаро гирифта шуда барои кор бо онҳо 10 нафар мураббия ва ёрдамчиёни мураббияҳо ки ҳамагӣ соҳибтаҷриба ва дорои ихтисоси педагогӣ мебошанд ҷалб карда шудааст. шумораи умумии кормандон дар муассисаи то мактабӣ 22 нафарро ташкил медиҳад. бино дорои 17 ҳуҷраи барҳавои машғулиятгузаронӣ аз ҷумла 5 ҳуҷраи хобу истироҳат, ошхона бо 25 ҷойи нишаст ва иншооти ёрирасон буда ҳар кадоми он бо таҷҳизоти зарурӣ ва аёниятҳо муҷаҳҳаз гардонида шудааст. дар синфхонаҳои машғулиятгузаронӣ бо мақсади ташаккулу инкишофи зеҳнии кӯдакон ва тарбияи онҳо дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ шароиту имкониятҳои мусоид мавҷуд аст. бинои маркази гармидиҳӣ пайваст буда ҳуҷраҳои зарурӣ бо оби гарм таъмин мебошад. дар муассиса раванди таълим ва машғулиятҳо бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шуда барои бедор сохтани завқи эстетикии дустроякон толори мусиқӣ низ фаъолият менамояд. зимни бозид аз шароити кӯдакистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба сифати корҳои анҷомшуда ва имкониятҳои фароҳам гардида баҳои баланд дода ба соҳибкорони меҳандӯсти ноҳия барои пайравӣ ба сиёсати созандаи ҳукумати кишвар изҳори қаноатмандӣ намуданд. саҳни бинои муассисаи томактабӣ вористон бо дарахтон ва гулу бутаҳои ороишию ҳамешасабз ороста буда даромадгоҳи он бо пештоқи ҷолибу назаррабо ки аз ҷониби меъморон бо завқу салиқаи баланде ороиш ёфтааст барои бедор сохтани ҳисси зебоидӯстии дустрӯякон муассир аст. ҳамзамон дар саҳни бино 2 айвончаи тобистона барои гузаронидани машғулиятҳои тарбиятгирандагон сохта шудааст. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон пас аз шунидани шеърҳо ва суҳбати самимӣ бо кӯдакони боғчаи мазкур ба ҳар яки онҳо тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим намуданд ки хушҳолии тарбиятгирандагонро ҳадду канор набуд. роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни суҳбати самимӣ бо омӯзгорону масъулин онҳоро барои ба роҳ мондани таълими босифат, ташаккули шахсият, омӯзиши донишҳои муосир ба хонандагон, тарбияи кӯдакон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва аз хурдӣ ҷой додани эҳтирому садоқат ба обу хоки аҷдодӣ дар қалби кӯчаки онҳо дастуру ҳидоятҳо доданд. کودکانی خندان خوشبخت های دوران روی در
19 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 24-ро дар деҳаи алиҷони деҳоти пушинги ноҳияи данғара мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. муассисаи нави дуошёнаи таълимӣ бо ҷонибдорӣ аз сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат аз ҳисоби соҳибкорони ватанӣ дар муҳлати 8 моҳ бунёд ёфта дар он 2160 хонанда дар ду баст метавонанд таҳсил намоянд. аснои шиносоӣ ба сарвари давлат иттилоъ доданд ки бинои тозабунёди соҳаи маориф дар деҳаи алиҷони деҳоти пушинг дар масоҳати 175 гектар сохта шуда дорои 36 синфхонаи таълимӣ, толори варзишӣ, маҷлисгоҳ бо 198 курсӣ, китобхона, ошхона бо 95 ҷойи нишаст, майдончаи варзишӣ ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. 7 синфхонаи мактаб барои фанҳои муайян аз ҷумла таълими меҳнати писарон ва духтарон алоҳида, кор бо компютер ва дарсҳои химия, физика ва биология муҷаҳҳаз шудааст. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иқдоми соҳибкорони ватаниро дар самти бунёди чунин мактаби замонавӣ ки бо анҷоми ин тадбир мушкилоти норасоии синфхонаҳо дар деҳаи алиҷон пурра бартараф гардид, муҳиму саривақтӣ арзёбӣ карда ба масъулон супориш доданд ки имкониятҳои мавҷудаи ин даргоҳи илму маърифат бояд самаранок истифода гардад то насли имрӯзу оянда дар рӯҳияи ватандӯстӣ ба камол расанд. барои таъмини гармӣ дар бино иншооти алоҳида бунёд шудааст ки бо ангишт фаъолият менамояд ва тавассути он тамоми синфхонаҳои таълимӣ дар фасли тирамоҳу зимистон гарм нигоҳ дошта мешавад. ҳоло дар ин муассисаи таълимӣ 26 омӯзгор фаъолият менамояд ки барои онҳо тамоми шароит муҳайё карда шудааст. таъкид кардан ба маврид аст ки дар замони соҳибистиқлолии кишвар бо таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои рушди соҳаи маориф биноҳои наву замонавии дорои шароити муосир бунёд шудааст ва ин тадбир ба боз ҳам беҳтар шудани сифати таълиму тарбия дар муассисаҳои таълимӣ мусоидат менамояд. дар шафати бино ҳамзамон майдончаи муосири варзишӣ бунёд шудааст. дар доираи тадбирҳои ободонӣ гирду атрофи бинои муассиса бо шинонидани дарахтони сояафкан ва сабзкорӣ зебову назарраво гардидааст. бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созанда ва бунёдкоронаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон соҳибкорони ноҳияи данғараи вилояти хатлон боз азм доранд ки чунин тадбирҳои бунёдкориро дар дигар деҳаҳо ба анҷом расонанд. Assalomu
19 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ роҳи мошингарди ҳусейншайх хуррамзамини ноҳияи данғараро ба истифода доданд. раҳмати калон ин кори савоб кардем, кори хайр кардем ва 7 пуштон савоб меравад. ҳаҷ садақа ҳамаш ҳамин якҷои. дарозии умумии роҳ 18,5 километр ва паҳнояш 6,2 метрро ташкил намуда аз хизматрасонии он сокинони деҳаҳои ҳусейншайх, лоларух, бульёни боло, навобод, зулол ва хуррамзамини ноҳияи данғара истифода мекунанд. ин роҳ барои сокинони чанде аз деҳаҳои ноҳияи темурмалик ҳам ки бо он пайвастанд сабукӣ меорад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон амалӣ гардонидани чораҳои пайвасткунандаи шабакаи рушдёфтаи нақлиётиро аз ҷониби соҳибкорон барои беҳтар намудани сифати хизматрасонӣ дар ин самт талқини ҳисси зебоипарастӣ ва беҳшавии зиндагии мардум муҳим арзёбӣ намуда ба бунёдгузорони роҳ изҳори сипос намуданд. навсозии роҳ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон аз моҳи феврали соли 2024 оғоз гардида аз ҷониби гурӯҳи соҳибкорон бо мақсади иҷрои даъватҳои роҳбари давлат барои саҳмгузорӣ дар ободии диёр сохта шудааст. баъди мавриди истифода қарор гирифтани ин роҳ сокинони 8 деҳа ё тақрибан 20 000 аҳолӣ барои рафтуомад имконияти бемонеа пайдо намуданд. ҳамчунин дар роҳ 3 пули нав бунёд гардида 15 қубури оҳану бетонӣ насб карда шудааст. дар ҷойҳои аҳолинишин ҷӯйборҳои обгузар гузошта шуда роҳҳои пиёдагард сохта шудааст. ёдовар бояд шуд ки вазъи роҳ аз деҳаи ҳусейншайхи деҳоти корез то деҳаи хуррамзамини деҳоти исмат шариф нигаронкунанда буд ва ҳамарӯза ронандагону мусофирон аз 8 деҳаи ноҳияи данғара ин роҳро бо машаққати зиёд тай менамуданд. азму иродаи қавӣ муттаҳидӣ дар атрофи сиёсати созандаву бунёдкоронаи сарвари давлат ва иродаи мустаҳками соҳибкорони ҳиматбаланди ноҳияи данғара дар ободии диёр ба бунёди ҳамин гуна роҳи ҷавобгӯ ба талабот мусоидат кард. насби истгоҳҳои замонавӣ, рангубори манзилҳои истиқоматӣ ва шинонидани гулу бутаҳои ороишиву сояафкан дар шафати роҳи ҳусейншайх хуррамзамин аз омодагии комил ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва маърифати баланди зебоипарастӣ шаҳодат медиҳад. инчунин дар доираи сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ноҳияи данғара роҳи деҳаи сафобахш бо дарозии наздики 4 километр ба истифода дода шуд. ин тадбири муҳим аз ҷониби соҳибкорон ва сокинони маҳаллӣ анҷом дода шуда равшаннамоии роҳ низ таъмин карда шудааст. натиҷаи тадбирҳои ободонӣ дар самти бунёду навсозии роҳу пулҳо нишон медиҳад ки имрӯз намояндагони бахши хусусӣ ва сокинони ноҳияи данғараи вилояти хатлон даъватҳои сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро ҷиҳати саҳмгузорӣ дар ободии диёр ба таври намунавӣ иҷро мекунанд. дар доираи татбиқи нақшачорабиниҳои ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи данғара аз ҷониби соҳибкорони ноҳия 6 пули мошингузар бунёд карда шуда 143 километр роҳ асфалтпӯш ва зиёда 310 километр сангфарш карда шудааст. имрӯз соҳибкорону сокинони ноҳияи данғара бо ташаббускорӣ тавассути саҳмгузорӣ дар корҳои ободонӣ намунаи ибрат нишон дода барои ободии тоҷикистон ҳифзи дастовардҳои истиқлоли давлатӣ ва ба ҳамин восита таъмини саодати рӯзафзуни зиндагиро мароми хеш қарор додаанд. дар доираи нақшачорабиниҳои ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи данғара бунёду навсозии роҳҳо идома дошта дар ин муддат аз ҷониби соҳибкорон бе ҷалби маблағҳои буҷетӣ аллакай наздики 70 километр роҳ мунфарш ва 60 километр сангфарш карда шудааст. 19 сентябр дар деҳаи лоларухи ноҳияи данғара президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бо парвариши сабзавоту полезӣ дар хоҷагии деҳқонии саодатшоҳ шинос шуданд. майдони умумии хоҷагӣ 40 гектарро ташкил намуда истеҳсоли ғаладона, сабзавот, полезӣ ва хӯроки чорво самтҳои асосии фаъолияти аҳли заҳмати онро ташкил медиҳад. аз майдони умумии хоҷагӣ 25 гектараш обӣ мебошад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон заҳматкашонро ба истифодаи васеъи имкониятҳои табиӣ барои истеҳсоли неъматҳои моддӣ, баланд бардоштани самаранокии замин ва гирифтани чандхосил аз як қитъа ҳидоят намуданд.
тавре зикр гардид, ин соли дуюм аст ки кишоварзон баъди обёрӣ шудани заминҳои ин мавзеъ ба зироаткорӣ машғуланд. обёрии пиёз ба таври қатрагӣ ба роҳ монда шудааст. фароҳам гаштани шароити мусоид ҳосилнокиро баланд бардоштааст. дар ҳамин ҷо ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамчунин дастовардҳои кишоварзони ноҳия муаррифӣ карда шуд. тавре аён шуд истифодаи муфид аз боду ҳавои имсола, васеъкунии имкониятҳои истеҳсолӣ аз ҳисоби заминҳои нав ва гирифтани чанд ҳозил аз як қитъа ба афзоиши нишондодҳои истеҳсолӣ дар соли 2024 боис гардидааст. имсол кишоварзони ноҳияи Данғара дар майдони 26886 гектар ғаладона, 1027 гектар картошка, 1617 гектар сабзавот, 1539 гектар полезӣ, 5018 гектар пахта ва дигар намуди зироат киш намуданд. заҳмати пайваста, риояи агротехникаи парвариш ва дар истеҳсолот афзалият додан ба истифодаи технологияи муосир афзоиши нишондодҳои истеҳсолиро таъмин намудааст. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба натиҷаи дастовардҳои кишоварзони ноҳия баҳои баланд дода масъулини дахлдори соҳа ва меҳнаткашонро ба истифодаи пурраи имкониятҳои табиӣ, баланд бардоштани нишондодҳои истеҳсолӣ ва захираи маводи ғизоӣ барои 2 соли оянда вазифадор намуданд. сармашқи фаъолият қарор додани дастуру супоришҳои сарвари давлат имкон фароҳам овард ки тавассути васеъкунии майдони кишт аз ҳисоби заминҳои бекорхобида, гирифтани чанд ҳосил аз як қитъа ва баланд бардоштани ҳосилнокӣ афзоиши нишондодҳои истеҳсолӣ дар ноҳияи Данғара таъмин карда шавад. ҳамин аст ки имрӯз кишоварзони ноҳияи Данғара дар таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ, содироти маҳсулот ба дигар давлатҳо ва таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми намоён мегузоранд. аз ноҳияи Данғара ба дигар давлатҳо аллакай ҳазорҳо тонна маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ содир карда шудааст. соли 2023 маҷмӯи умумии маҳсулоти кишоварзии вилояти Хатлон 35.3 миллиард сомониро ташкил намуда буд ки аз ин 2 миллиарду 550 миллион сомонӣ ё 7.2% ба ноҳияи Данғара рост меояд. дар 8 моҳи соли 2024 маҷмӯи умумии маҳсулоти кишоварзии ноҳияи Данғара ба 1.7 миллиард сомонӣ баробар шудааст ки дар миқёси вилоят баландтарин нишондод ба ҳисоб меравад. 19 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи Данғара дар деҳаи бульёни болои деҳоти ба номи Исмат Шарифов бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти соҳаи маориф дар асоси дастуру ҳидоятҳои ҳукумати кишвар дар доираи корҳои ободонӣ ба истиқболи шоиста аз 35-умин солгарди истиқлоли давлатӣ аз ҷониби гурӯҳи соҳибкорон бо тарҳи муосир бунёд карда шудааст. муассиса дорои 36 синфхонаи муҷаҳҳаз бо айёнетҳои хониш, китобхона, толори баргузории чорабиниҳои фарҳангӣ бо 198 ҷойи нишаст, ошхона, толори варзиш ва дигар иншооти ёрирасон буда барои 2160 нафар хонанда дар 2 баст пешбинӣ гардидааст. бо бунёд ва мавриди истифода қарор гирифтани бинои муосири мактаби рақами 15 барои дар шароити замонавӣ ба таҳсил фаро гирифтани хонандагони деҳаи бульёни болои деҳоти ба номи Исмат Шарифови ноҳияи Данғара заминаи мусоид фароҳам омадааст.
با تاکید سرور دولت محترم امامعلی رحمان امروز به علم و نوآوری، تکنولوژی‌های اطلاعاتی و کمیونیکاسیونی و تشکل جهانبینی تکنیکی قدمی به پیش گذاشته نمی‌شود. صنفخانه‌های شیمیا، بیولوژی، فیزیک، گئوگرافیا، متماتیک و اساسهای کار با کامپیوتر در این تعلیمگاه با مهمترین تکنولوژی و دیگر واسطه‌های معاصر مجهز کرده شده است که این تدبیر برای جلب نسل نوروز به علم‌های دقیق نقش مؤثر می‌گذارد. تأسیس و جهازانیدن صنفخانه‌های تعلیم مهنت با مهمترین دستگاه و تجهیزات ضروری امکان می‌دهد که خوانندگان در برابر آموزش علم‌های زمان معاصر همچنین از نازکی‌های هنرهای مطابق به طلبات بازار مهنت برخوردار گردند. در این صنفخانه‌ها هیئت آموزگاران صاحب تخصص با استفاده از شرایط و امکانات فراهم شده کارکرد چوب و آهن و دیگر هنرها از جمله نقش و نگار و گلدوزی را به شاگردان آموزش می‌دهند. سرور دولت محترم امامعلی رحمان بعد شناسایی با شرایط خوب تعلیم و تدریس در انشاءات نو ساحه معارف به اقدام صاحبکاران وطنی در سمت بنیاد این انشاءات بهای بلند داده چنین تشبسها را در سمت تحکیم و تقویت زمینه مادی تکنیکی معارف نوین ملی مؤثر ارزیابی کردند. یادآور میشیم که در زمینه توجه و غمخوری‌های دائمی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به ساحه علم و معارف دوام بیشتر از 13 سال اخیر در مرکز و جماعت و دهات ناحیه دنقره 77 مؤسسه تعلیمی از جمله 11 انشاءات با سهم و اقدام صاحبکاران و شخصان وطن دوست بنیاد و مورد استفاده قرار گرفته است. طبق معلومات امروز در 88 مؤسسه تعلیمی ناحیه دنقره نزدیک 52,000 خواننده در شرایط معاصر به تحصیل فرا گرفته شده است. بروی خار پروردیزی سول بحری مردم آوردیزی کی نمی را گوش کرد از خاطرت داری آینی جوان مردیزی داری آینی جوان مردیزی در سیاست بی‌نظیر در همه میدان ظفر کردی زهیر در همه میدان ظفر کردی زهیر دریای غم افتاده را بر لبی ساحل برآوردی زهیر در رعیت پروری مثلی تو نیست بر همه همراز و همدردی زهیر بر همه همراز و همدردی زهیر جسارت در سیاست بی‌نظیر در همه میدان ظفر کردی زهیر در همه میدان ظفر کردی زهیر سیاست بی‌نظیر در همه میدان ظفر کردی زهیر در همه میدان ظفر کردی زهیر سول بحری مردم آوردی زهیر خوش آمده پیشوای معظم ملت.
19 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар деҳаи бульёни болои деҳоти ба номи Исмат Шарифови ноҳияи Данғара ба фаъолияти муассисаи таълимии томактабии рақами 8 ба номи Хушбахт расман оғоз бахшиданд. Иншоот дар заминаи иҷрои дастури супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади фарогирии бештари кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ дар доираи барномаи давлатии рушди таҳсилоти томактабӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 аз ҷониби соҳибкорони ватандӯст бунёд карда шудааст. бинои боғча бо тарҳи миллию муосир сохта шуда дар деҳоти ба номи Исмат Шарифов нахустин муассисаи томактабӣ маҳсуб меёбад. кӯдакистон барои 100 нафар пешбинӣ шуда рамади таълим дар он бо ҷалби 10 нафар мураббияи соҳибтахассус бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда мешавад. саҳни биноро гулҳои ороишӣ зиннат дода арғунчак ва дигар воситаҳои истироҳативу фароғатии пешбинӣ шуда барои дустурӯякон ба муҳити ин мавзеъ зебоии дигар мебахшад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ бо шароити фароҳам гардида дар боғча барои дар деҳот муҳайё намудани чунин имконот ба соҳибкорон изҳори сипос намуда, аз ҷумла иброз доштанд ки таҳсилоти томактабӣ барои ташаккули қобилияти зеҳнии наврасон марҳалаи хеле муҳим ба ҳисоб меравад. таъкид кардан ба маврид аст ки воситати чунин амалҳои ватандӯстона метавонад дар самти иҷрои талаботи стратегияи миллии рушди ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 дар хусуси фарогирии ҳарчи бештари кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ нақш гузорад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз масъулон даъват намуданд ки таълиму тарбияро дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда, кӯдаконро дар роҳияи ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ ва арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ тарбия намоянд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба бунёди муассисаҳои томактабӣ таваҷҷӯҳи махсус медиҳад ва барои дастрасӣ ба таҳсилоти босифат, таъмини шарикии давлат ва бахши хусусӣ дар кишвар барномаи рушди муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти умумии хусусӣ барои солҳои 2022-2027 тасдиқ гардидааст. дар асоси ин барнома бунёди 264 муассисаи томактабии хусусӣ дар кишвар пешбинӣ шудааст. 19 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи Данғара дар деҳаи навободи ҷамоати деҳоти Исмат Шарипов бинои нави таълимии рақами 86ро ки барои 720 нафар хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст мавриди истифода қарор доданд. иншооти мазкур яке аз бандҳои нақшаи таъризишуда ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба шумор рафта дар 40 садяк замин доман густурдааст. бинои тоза бунёд аз як ошиёна ва 12 синфхонаи таълимӣ иборат буда аз ҷониби соҳибкорони бо нангу номуз ва шахсони саховатпешаи деҳа бунёд шудааст. дар назди муассиса барои гузаронидани машғулиятҳои тарбияи ҷисмонӣ ва дифои ҳарбӣ майдончаи муосири варзишӣ сохта шудааст. дар маҷмӯъ масоҳати умумии иншооти бунёдгардида 1100 метри мураббаъро ташкил медиҳад. барои амалӣ намудани барномаҳои давлатӣ аз ҷумла компютеркунунии муассисаҳои таълимӣ ва 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф дар муассиса озмоишгоҳу синфхонаҳои фаннӣ бо лавозимоти зарурӣ муҷаҳҳаз гардиданд. راهنمایی میکنید، دلربایی، دلستایی، دلکشایی میکنید. ما همیشه پیروان پیشوای ملتیم، پیرو این شیردل مردی به آرو همتیم. محترم جناب عالی، ما امروز شکرانه از شما میکنیم که به ما خوانندگان چنین یک مکتب زیبا و زمانوی هدیه نمودید. ما خوانندگان باز هم مینه‌داری خود را رسانیده و وعده می‌دهیم که با بهای خوب و اعلی تحصیل نموده بهر آبادی کشورمان سهمگزار باشیم. барои бемушкилӣ гузаронидани фасли сармо дар муассиса хати барқи алоҳида насб гардида бино ҳамчунин бо шабакаи ягонаи гармидиҳӣ пайваст мебошад. саҳн ва атрофи мактаб сафолакпӯшу сабзкорӣ шуда қомат афрохтани он намои деҳаро шукӯҳи тоза бахшидааст. қобил ба зикр аст ки корҳои бунёдӣ дар муассисаи мазкур моҳи марти соли 2024 оғоз гардида онро бинокорони маҳаллӣ бунёд карданд ва тамоми маҳсулоти истифодашуда истеҳсоли корхонаҳои саноатии ватанӣ мебошад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ ба соҳибкорон ва аҳолии деҳаи Навобод барои чунин ҳиммати ҷавонмардона изҳори миннатдорӣ намуда иқдоми мазкурро намунаи ибрат ва шоистаи таҳсин хонданд. иттилоъ дода шуд ки дар баробари бунёди муассиса ҳамчунин аз ҷониби соҳибкорон ва аҳолии деҳа роҳҳои ҳудуди маҳалла дар
масоҳати 4000 метри мураббаъ асфалтпӯш ва дар масофаи 4 километр чароғон карда шудааст ки аз деҳаи Навобод то деҳаи Булёни боло тӯл мекашад. қобил ба зикр аст ки дар деҳаи Навободи деҳоти Исматшарипови ноҳияи Данғара 184 хоҷагӣ умр ба сар мебаранд. аз соли 1965 то ин дам набудани мактаб боис ба он мегардид ки кӯдакони деҳа барои таҳсил 3 километр роҳро тай намуда ба ҳамсоя деҳа Булёни боло раванд. набудани роҳи ҳамвору ба талабот ҷавобгӯ низ боиси нигаронии сокинон гардида буд. акнун баъди ифтитоҳи мактаби нав ва муҷаҳҳаз бо тамоми лавозимоти хониш, мушкилоти чандинсолаи бошандагони деҳаи Навобод бартараф шуд. аҳли маорифи ноҳияи Данғара ба сарвару роҳнамои худ ҷиҳати дастгирии ҳамешагии кормандони илму маориф ва муҳайё сохтани шароити хуби зиндагӣ изҳори сипос намуданд. таъкид гардид ки омӯзгоронро зарур аст дар таълиму тарбияи фарзандони мардум ва дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ ба камол расонидани онҳо саҳми муносиб гузоранд. зеро Тоҷикистон давлати ҷавон аст ва ба кадрҳои соҳибтахассус ниёз дорад. شکوفه‌های تازه رو با بوستان ملت قسم بر روح و جان خویش که روح و جان ملت شکوفه‌های تازه رو با بوستان ملت قسم بر روح و جان خویش که روح و جان ملت شعار نوزدهم سپتامبر در دهه بولیون پایان دهات اسمت شریف ناحیه دنغره پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 11 را مورد بهره برداری قرار دادند. این مؤسسه تعلیمی در دایره دستور و هدایت‌های راهنماساز پیشوای ملت از جانب صاحبکاران محلی در مساحت 123 هکتار بنیاد گردیده تحفه ارزنده به ساکنان این دهه در آغاز سال نوی تحصیل ارزیابی گردید. انشاءات مذکور از 2 آشیانه عبارت بوده برای 2160 خواننده در 2 بست پیش بینی شده است. باید گفت که اهالی دهه مذکور 4500 نفر را تشکیل داده. قبلا خوانندگان در بنای کهنه و خرده که سالهای 30 عصر گذشته بنیاد گردیده بود تحصیل می‌کردند. با زیاد شدن اهالی ضرورت بنیاد مؤسسه نو زمانوی به وجود آمد که اینک با اقدام نیک صاحبکاران عملی کرده شد. 36 صنفخانه و دیگر حجره‌های کاری با تجهیزات تعلیمی و شرایط مساعد برای آموزگاران و خوانندگان جهازانیده شده است که من بعد کودکان و نورسان دهه مذکور با استفاده از این امکانات معاصر دانش خود را تکمیل می‌دهند. راهبر دولت اقدام صاحبکاران محلی را در سمت بنیاد مؤسسه‌های تعلیمی مهم ارزیابی نموده آن را عمل عبرت بخش و شایسته تحسین ارزیابی نمودند. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 11 کتابخانه هم موجود است که دارای ادبیات‌های بدیعی و تعلیمی بوده. در قرائتخانه آن در یک وقت نزدیک 40 نفر می توانند ادبیات دلخواهشان را مطالعه نمایند. صنفخانه‌های فنی فیزیک، شیمیا، بیولوژی، تکنولوژی اطلاعاتی، گئوگرافیا، زبان روسی، متماتیک و تعلیم مهنت پسرانه و دخترانه با اسباب‌های عیانی و آزمایشگاه و دیگر جهاز ضروری تامین بوده برای در سطح بلند گذراندن مشغولیت‌ها مساعدت می‌نمایند. مجلسگاه مؤسسه تعلیمی که دارای 198 جای نشست است برای گذراندن هر گونه چاره‌بینی‌های فرهنگی و معرفتی پیش بینی شده است.
ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки дар иншооти мазкур як толори варзишӣ барои бозиҳои волейбол, баскетбол ва футбол низ мавҷуд аст ки ҳуҷраи ивази либос, ҳуҷраи мураббӣ ва анбор барои нигаҳдории асбобҳои варзишӣ ҳам дорад. ҳамчунин дар саҳни бинои мазкур бо 3 майдончаи дигари варзишӣ барои футбол, волейбол ва дигар намудҳои варзиш муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти зарурӣ мавҷуд аст. системаи гармидиҳии мутамарказ бо истифода аз ангишт имкон медиҳад ки синфхонаҳо дар фасли зимистон гарму бароҳат бошанд. саҳни ҳавлии ин иншооти соҳаи маориф, сабзкорӣ ва сафолакпӯш карда шуда, ҳамчунин роҳи мактаб ва дигар роҳҳои ҳамшафати он асфалтпӯш карда шудааст. корҳои сохтмонӣ дар ин муассисаи таълимӣ моҳи марти соли 2024 оғоз гардида, дар муддати 6 моҳ бо сатҳу сифати баланд бо истифода аз масолиҳи сохтмонии бо сифати маҳаллӣ бунёд карда шуд. атрофи иншоот панҷарабандӣ гардида, ҳамчунин бо камераҳои назоратӣ ҷиҳозонида шудааст. мавриди зикр аст ки дастгириҳои давлатӣ нисбат ба соҳибкорон алалхусус пешниҳоди имтиёзҳо ва татбиқи барномаҳои шарикии давлат бо бахши хусусӣ соҳибкоронро барои саҳмгузорӣ дар ободии ватан дилгарм намудааст. натиҷаи ҳамин буд ки дар ноҳияи Данғара давоми солҳои соҳибистиқлолӣ аз ҷониби соҳибкорон муассисаҳои зиёди таълимӣ ва то мактабӣ бунёд ва мавриди истифода қарор дода мешавад. танҳо дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳия беш аз 20 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва боғчаи бачагона бунёд гардидааст. ҳамчунин дар доираи татбиқи нақшачорабиниҳо ба шарафи 35-умин солгарди истиқлоли давлатӣ дар ноҳия 37 муассисаи нави таълимӣ ба нақша гирифта шуда, то имрӯз 16 тои он ифтитоҳ карда шуд. танҳо дар доираи сафари кории имрӯза боз 6 муассисаи нави таълимӣ ва 3 муассисаи томактабӣ бо саҳми соҳибкорони ватандост дар партави дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди амал қарор дода шуд. маориф дар авлавияти сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор дошта, сол то сол маблағгузорӣ ба соҳа афзун мегардад. натиҷаи ҳамин ғамхориҳо ва таваҷҷуҳ буд ки давоми солҳои соҳибистиқлолӣ шумораи хонандагоне ки дар олимпиадаҳои байналмилалӣ соҳиби медал мешаванд ба маротиб афзоиш меёбад. орзуи шодӣ иқболи мо сарзад аз даврони истиқлоли мо орзуи шодӣ иқболи мо сарзад аз даврони истиқлоли мо шуд ба бахти ҷумла тоҷикони мо раҳбалат Эмомалӣ Раҳмони мо шуд ба бахти ҷумла тоҷикони мо раҳбалат Эмомалӣ Раҳмони мо пешво бодо муборак эй ватан раҳнамо бодо муборак эй ватан пешво бодо муборак эй ватан раҳнамо бодо муборак эй ватан. чашми ҳақ бин бори дигар вобишу давлати сомониён эҳё бишу чашми ҳақ бин бори дигар вобишу давлати сомониён эҳё бишу зери парчами рӯҳи баланд сарфарозиҳои худ бишнохтанд зери парчами рӯҳи баланд сарфарозиҳои худ бишнохтанд пешво бодо муборак эй ватан раҳнамо бодо муборак эй ватан пешво бодо муборак эй ватан раҳнамо бодо муборак эй ватан 19 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе
محترم رستم امومعلی در ادامه سفر کاری به ناحیه دنغره مؤسسه تعلیمی تا مکتبی درخشان را در دهات بولیون پایان به استفاده دادند. کودکستان در اساس دستور سپارش‌های سرور دولت محترم امومعلی رحمان ضمن سخنرانیشان با کارمندان ساحه معارف و علم که روز 1 سپتامبر سال روان صورت گرفته بود با اقدام صاحبکاران وطندوست در مدت 1 ماه آماده کرده شد. بینای مؤسسه یک آشیانه بوده دارای 3 صنفخانه تعلیمی و 3 حجره خواب برای به تعلیم و تربیت تا مکتبی فرا گرفتن 100 نفر فرزندان ساکنان دهه‌های درخشان 1 و بولیون پایان پیش بینی گردیده است. کودکستان جهت عملی سازی دستور هدایت‌های معارف پرورانه پیشوای ملت بهر بلند برداشتن سطح تعلیم و تربیت نقش مهمی بازد. انشاءات از آشخانه برای 25 جای نشست، خانه مشغولیت گذرانی، تالار موسیقی، حجره طبی، حجره‌های کاری و یاری رسان عبارت است. تعلیم و تربیت در مؤسسه با زبان دولتی براه مانده شده با کودکان زبان‌های خارجی نیز آموزانیده می شود. لازم به تاکید است که صاحبکاران و دیگر شخصان وطندوستی ناحیه دنغره اقدام و تشبس‌های سازنده پیشوای معظم ملت را سرمشق کار و فعالیت خود قرار داده بهر اجرای آن تدبیرهای سریوقتی می‌اندیشند. همین است که تا جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی در حدود ناحیه برابر دیگر انشاءات حیاتاً مهم 4 کودکستان ساخته به استفاده داده شد. عین زمان شماره کودکستان‌ها در ناحیه دنغره 7 عدد بوده تا جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان باز 2 مؤسسه تا مکتبی بنیاد و به استفاده داده می شوند. پرزیدنت کشور محترم امومعلی رحمان ضمن شناسایی با شرایط و امکانیت‌های مؤسسه تا مکتبی تأسیس چنین کودکستان را در دهات عامل مهمی به تعلیم و تربیت تا مکتبی فرا گرفتن کودکان ارزیابی کردند. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилооти таҳлилии Тоҷикистон. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.